салом дӯстон, ҳангома дар ҷоми ҷоҳони соли 2022 синоними мундиал шудааст. Сенсатсия болои сенсатсия. Пентакампионҳо боқӣ хоҳанд монд. мо ҳадди аққал ба муддати 4 сол бразилияҳоро қаҳрамонҳои шашкаратаи ҷаҳон гуфта наметавонем. Тиаго Силва, Неймар ва дигарон шояд дигар дар ҷоми ҷаҳон иштирок накунанд. Силваи 38 сола дигар дақиқан дар ҷоми ҷаҳон нахоҳад буд. Ин футболбоз баъд аз бозӣ ишораҳое кард, ки дигар дар ҳайати мунтахаби Бразилия ҳатто бозӣ нахоҳад кард. Сармураббии Тити ҳам аз вазифа рафт. Акнун дар бораи худи бозӣ ва умуман рӯзномаи ҷоми ҷаҳон, ки фақат дар канали мо ёфта метавонед. бовар дорам, ки дастгириам мекунед бо лайку комментария ва обуна шудан. дӯстон, имрӯз охирин бозиҳои якчорниҳоӣ дар ҷоми ҷоҳони 2022 мегузарад ва маъз ҳамин шаб маълум мегардад, ки кадом мунтахабҳо роҳи худро дар мундиал идома медиҳанд ва кадомашон ба хонаҳошон бармегарданд. Марокко бар зидди Португалия ва Англия бошад муқобили Фаронса. Имрӯз моро чӣ гуна сенсатсияҳо интизор аст? Тамошои ҳамаи ин рақобатҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. даври чорякниҳои аввалин имтиҳони ҷиддӣ барои бразилиё дар ин мундиал буд. Онҳо қариб ин имтиҳонро мегузаштанд, аммо профессори бо номи Модрич як суоли иловагӣ дод ва Бразилия баҳои 2 гирифт. Ин мағлубиятро метавон гуноҳи сармураббиам кард. Соли 2018 бо чунин бозии тарсу Бразилия аз саф берун афтод. Барои худ ягон дарс нагирифт. Бо чунин бозингарони сатҳи баланд метавон бозии беҳтар нишон дод. Баъд аз ҳисоби 1-0 маълум буд, ки бразилиё вақтро кашол дода истоданд ва барои нигоҳ доштани натиҷа бозӣ мекунанд, қувваро сарфа мекунанд. 4 сол Бразилия қувва сарфа хоҳад кард. Аз оғоз нақшаи Тите кор надод. Пасҳо ба масофаи дароз ба тарафи Ришарлисон ва Винисиус намегузаштанд. Ҳама ин кори Хорватияро осон мекард. Онҳо бозии худро ба бразилиёҳо бор карда тавонистанд. Бразилия то пеналтиҳо фаворит буд, аммо дар силсила зарбаҳои 11 метраи пас аз бозӣ хорватҳо фаворит ҳастанд. Онҳо бо чунин усул соли 2018 то финал баромаданд. Далич ва шогирдонаш бозиро ба сужаи худ рост карданд ва худро роҳат эҳсос намуданд. Бразилияро фаворити асосӣ мегуфтанд. Хайр, фаворити асосӣ то ҷоми ҷаҳони навбатӣ. Хорватия ба даври нимниҳоӣ баромада рақиби худро интизор шуд. Рақиб аз ҷуфти Нидерландия ва Аргентина маълум гардид. Аз байни ин кишварҳо арзандаи қаҳрамониро интихоб кардан хеле душвор аст. Аз як тараф Месси, ки агар қаҳрамони ҷаҳон нашавад, аз рӯи адолат нест. Аз тарафи дигар кишвари Нидерландия бо томи анъанаҳои футболии худ, ки ягон бор ҷоми ҷаҳонро нагирифтааст ва ин ҳам аз рӯи адолат нест. Бигзор майдон ҳамаро ҳал кунад. То голи Молина шогирдони Ван Гал дар хатти дифоъ устувор бозӣ мекарданд, аммо Месси аст. паси олии Лео голи якуми Молина дар мунтахаби Аргентина ва ҳисоби нимаи якум ба нафи аргентиниҳо шуд. Дар нимаи дуввум Нидерланд бошад ба идораи тӯб машғул буд, аммо аз ҳарвақта дида бозии оранҷиҳо хеле бад буд. Аргентиниҳо дар хатти дифоъ бозии устувор нишон доданд. Дар лаҳзаи ба ҳамла гузаштан барои Месси пеналти кор карданд. Пеналти буд ва Месси бехато онро иҷро кард. Бояд гӯем, ки аз рӯи ассистҳо дар плейоффҳои ҷоми ҷаҳон Месси аз Пеле гузашт, ки ӯ 4 паси голӣ дошт. Хушбахтона Нидерландҳо як нафаре доранд, ки ҳамаи чизро тағйир медиҳанд. Луи Ван Гал, рок-н-ролл. ӯ бо тағйиротҳои худ тавонист бозие, ки хеле бад ҷараён дошт, наҷот диҳад. албатта дар охири овертайми дуюм Аргентина ба пурраги Нидерландияро ба истило ҷӯ қидаму ҳисоби 2-2 баробар монд. ғайр аз ҳолатҳое, ки дар пеналтиҳо хорватҳо набошанд, дигар дар зарбаҳои 11 метра дастаҳо баробаранд. Ин фурсат барои мағзҳои ором ва сейфҳои дарвозабон аст. Дар пеналти Месси ва ҳамдастагонаш дақиқ буданду рохати даври нимниҳоиро моли худ карданд. Дар ин марҳила рақибашон Хорватия хоҳад буд. Вой Роналдову, вой Роналдо. Бозингари Португалия агар гуноҳам карда бошад, ин хатои ӯро аз будаш хеле бузург нишон медиҳад. айни ҳол мавзӯи низоъу муносибати бади Роналдо ва сармураббӣ ба мунтахаби Португалия кӯчид. ҳамаи гап дар сари он аст, ки дар рақобат бо мунтахаби Швейтсария дар бозии даври якашниҳои Роналдо дар ҳайати захиравӣ монд. Дар нашрияҳои варзишӣ ва ғайриварзишии Португалия умуман дар томи васоити ахбори оммаи ин кишвар гуфта мешавад, ки имрӯзам бар зидди Марокаш бозингари 37 соларо дар ҳайати асосӣ нахоҳем дид. гапу чаб аст, ки мавқеъро дар хатти ҳамла боз Гонсало Рамош бозингари 21 сола мегирад. ӯ дар бозӣ бо Швейтсария ҳамчун футболбози асосӣ ба майдон омада хетрик кард.
табиист ки бисёриҳо боз ба майдон омадани Рамушро интизоранд. баъди дар ҳайати асосӣ қарор нагирифтани Роналдо гӯё байни ӯ ва сармураббии мунтахаби Португалия баҳсу мунозира ба миён омадааст. гӯё Роналдо ҳатто таҳдид кардааст ки аз Қатар меравад ва мунтахаби Португалияро дар нимароҳ мемонад. То кадом андоза ин хабарҳо дурустанд айни ҳол гуфтан хеле душвор аст. чунон менамояд ки ин суханҳо ба суҳбати занакҳои лаби об монандӣ дорад ва аммо баъзеҳо бовар доранд ки ин воқеан ҳам ин хабарҳо ҷо доранд. Роналдо ин корро карда метавонад. Сантуш сармураббии Португалия дар ин бора чунин гуфт: мо бо Роналдо суҳбат доштем. Бо назардошти он ки ӯ барои футболи Португалия хизматҳои шоён кардааст, агар суҳбат намекардам, ин ноэҳтиромӣ мешуд. Ба ӯ фаҳмодам ки бо кадом сабабҳо дар ин бозии ситоди мураббиён ӯро дар ҳайати асосӣ ҷо надоданд. Табиист ки ӯ аз шунидани ин маълумот ғамгин шуд, вале ягон хел низоъ нахест. илтимос, Криштианоро ором гузоред, ӯ арзандаи ҳамаи ин нест. ҳайатро барои бозии навбатӣ ман 1,5 соат пеш аз бозӣ маълум хоҳад кард. то он дам ман гуфта наметавонам ки Роналдо 100% дар ҳайати аввалия хоҳад буд ва ё ки не, ишора кард Сантуш. агар имрӯз ҳам ҳамоҳгари 37сола дар ҳайати асосӣ қарор нагирад, ин сенсатсия нахоҳад буд. Сантуш аллакай собит кард ки метавонад чунин истораи дурахшонро берун аз ҳайати асосӣ монад, гарчанде ба ин кам одамон бовар доштанд. чунон менамояд ки сармураббии мунтахаби Португалия аз шпаргалкаҳои тенхак истифода кардааст. имрӯз мунтахаби Португалия барои рохати даври нимниҳои ҷоми ҷаҳон бо тими миллии Марокаш мубориза хоҳад бурд. шумо чӣ фикр доред дӯстон? Роналдоро дар ҳайати асосӣ мебинем ё ки не? фикрҳои худро дар комментария нависед. Ферран Торрес метавонад дастаи худро иваз кунад. Милан ба ӯ чашм духтааст ва дар наздиктарин фурсат бо даст додани имконият метавонад ӯро аз Каталония ба Италия барад. айни замон бозингари мазкур шарафи Барселонаро ҳимоя мекунад. тавре шумо хабар доред, дар ҳайати асосии бозингари испанӣ на ҳамеша мавқеи худро пайдо карда метавонад. хаве ба ин футболбоз имконияти бозикунӣ медиҳад, вале ӯ на ҳамеша интизориҳоро бароварда мекунад. бартарии асосии Торрес техникаи олӣ ва пасҳои ҷолибаш гуфта мешавад, вале дар дастҳои мисли Манчестер Сити ва Барселона ки ҳамин ҷиҳатҳои бозӣ роли асосӣ мебозанд. Милан метавонад карьераи чунин бозингароро шикастабандӣ кунад. он футболбозони ҷавоне ки дар дастҳои дигар худро ёфта наметавонанд, дар Милан ба ситораи дурахшон табдил меёбанд. дар ин даста бо ҷавонони дилшикаста кори хуб анҷом медиҳанд. гуфта мешавад ки дар сафи расонироҳо психологи хеле хуб аст ки бо суҳбатҳои худ дили футболбозонро ба футбол гарм мекунад. ҳамчунин таҳлилгарони даста ҷиҳатҳои манфии ҳар як бозингарро пайдо карда сари онҳо кор мекунад. Ферран метавонад маҳз дар ҳамин даста аз судобози умедбахш ба бозингари топ табдил ёбад. қарордоди ӯ бо дастаи то соли 2027 амал мекунад. нархи ӯ дар бозор 35-40 миллион гуфта мешавад. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.